салом ба ҳамаи мухлисон. Бо шумо ман Сарвиноз. ин барномаи оё медонед ки анъанаи бофтани кукулҳо дар байни занону духтарон кай боз вуҷуд дорад? оё шумо медонед ки тибқи анъана шумораи кукулҳо сину соли хонум ва мақоми ӯро нишон медод. то лаҳзаи шавҳар кардан духтарак 40 адад кукул дошт, баъд аз издивоҷ 2. баробари ба синни 80 расидани зан шумораи бофтаҳо ба ҳолати аввалаш бармегаштанд. дар ин ҳолат кукулон синну соли бобаракати соҳиби худро ифода мекарданд. моҳҳои дароз дар замонҳои пеш обрӯи хосаи соҳибаш ба ҳисоб мерафтанд ва боридани он шармовар буд. то барномаҳои оянда, хайр.